дуруд бинандаҳои азиз, баъзан вақт ҷонварон нисбат ба одамон дида оқилтар мешаванд. аз ин рӯ тамошои моҷарои онҳо на фақат дар зиндагии воқеӣ, балки дар экрани кино низ шавқовар аст. имрӯз мо дар ин нашри барнома аз филмҳое ҳарф мезанем, ки дар онҳо ҳайвонҳои гуногун истифода шуда баробари ҳунармандон маъруф гаштанд. аввалан назаре хоҳем кард ба гузаштаи дур ва мебинем, ки ҳамааш аз куҷо оғоз ёфт, яъне аз кай ҷонварон ҳуқуқи дар филмҳо иштирок намуданро пайдо карданд. баъдан таваҷҷӯҳ мекунем ба чанд филме, ки дар ин мавзӯъ таҳия шудааст ва билохира даромади ҳунармандон барои иҷрои нақш дар филмҳо. бори аввал аз дӯстони азиз чунин мавзӯъ интихоб мешавад ва тавсия медиҳем, ки ин нашри барномаро ҳатман тамошо кунед. истифодаи ҳайвонот дар филмҳо ҳанӯз аз аввалин қадамҳои инсоният дар ҷодаи кинематография ба қайд гирифта шудааст. соли 1894 навори ду гурбаи муштзананда, ки дар ҳаҷми 20 сония пешниҳод гардид, кӯшиши аввали рӯи экран баровардани ҷонварон шуд. шурӯъ аз ҳамон замон ин ҷониб ҳайвоноти гуногун дар баробари дигар ҳунармандон дар филмҳо нақш мебозанд. аммо аз сабаби набудани технологияи зарурӣ аксар ҷонварон ба таври ваҳшатнок дар саҳнаҳои зарурии филмҳо ба қатл расонида мешуданд. аввалин куштори ҷонвар ба воситаи кинедастгоҳ аз ҷониби ихтироъкори он Томас Эдисон сабт карда шуд. эдисон қатли даҳшатноки филеро, ки ба воситаи қувваи барқ анҷом дода мешавад, рӯйнавор оварда пешниҳод намуд, ки дар ҳамон замон навори хеле гарон ба ҳисоб мерафт. то солҳои 30-уми асри гузашта муносибати филмофарон бо ҷонварони гуногун дағало набуд. онҳоро дар саҳнаҳои вазнин бо фишори хеле зиёд истифода мекарданд, ки аксарашон тоб наоварда дар ҷараёни наворбардорӣ вафот менамуданд. хусусан аспҳо зиёдтар бо ин гуна ҳолатҳо рӯбарӯ мешуданд, зеро маҳз онҳоро барои сабти саҳнаҳои заду хурд ва пойгаҳ ба кор бурда аз дасту по маҳрум мешуданд, ки оқибаташон ҷуз қатл чизи дигаре набуд. шурӯъ аз солҳои 30 ва 40-уми асри гузашта ба ин мавзӯъ Ассотсиатсияи байналмилалии башардӯстонаи амрико таваҷҷӯҳ намуда, минбаъд бехатарии ҷонваронро дар филмҳои Ҳолливуду барномаҳои телевизионӣ назорат мекард ва ҳеҷ як филме дар ин мавзӯъ бе иштироки намояндагони ин ниҳод сабт намегардид. аз ҳамон замон ин тамға дар ҳама филмҳое, ки ҷонварон дар онҳо истифода мешаванд, ҷой дода мешуд. дар акси ҳол рӯи экрани калон баромадани филм ғайри имкон буд. филми даромадгоҳи биҳишти Майкл Чиминоро на танҳо ҳаводорон, балки киношиносон низ то имрӯз ҳамчун мудҳиштарин филм дар ин мавзӯъ ёд мекунанд. офаридаи мазкур соли 1980 рӯйнавор омада, дар он куштори бераҳмонаи аспҳо ба таври воқеӣ дар рӯбарӯи чашмони бинандаҳо нишон дода мешавад. аз ин сабаб нахуст намоиши он хеле пурмоҷаро сурат гирифт. мунаққидон ва мухлисон тоқати то охир тамошо намудани филмро накарда аз кинотолор берун шуданд. гуфта мешавад, ки тайягарон барои бемушкилӣ сабт кардани саҳнаҳои лозимаи филм онро бе ҳузури намояндаҳои Ассотсиатсияи байналмилалии башардӯстонаи амрико ба таври пинҳонӣ наворбардорӣ намуданд, ки оқибат ба манъ шудани намоиши он оварда расонид. муносибати бераҳмонаи ин гурӯҳи филмофар нисбат ба асп сабаби боз ҳам дар ин самт ҷоно гардидани кор гардида, чунин таваккалкорӣ барои ҳамешагӣ дар сабти филмҳо манъ карда шуд. синамогарони Россия низ дар сабти аксар филмҳояшон ба чунин таваккалкорӣ хатарнок даст мезананд. аммо оташ задани гови воқеӣ дар филми Андрей Рублёви коргардон Андрей Тарковский дағалтарин ва бераҳмтарин муносибати тайягарони рус нисбат ба ҷонвар, хусусан гов, то имрӯз
اعتراف شده است. новобаста ба он ки наворҳои зерин шаҳодати ин гуфтаҳоянд, аммо Тарковский исрор намудааст ки дар пушти гов маводи махсуси муҳофизат аз оташ молидааст. ҳамчунин гуфта мешавад ки бинобар даст кашидани нафарони масъул аз ин кор, худи Тарковский говро оташ зад. коргардон сабаби ин амали худро чунин шарҳ медиҳад: ҳар рӯз шумо гӯшти гови сӯзонидашударо истеъмол намуда чизе намегӯед. ман танҳо як тоашро сӯзонидам то нишон диҳам ки гузаштагони мо дар чӣ шароите зиндагӣ менамуданд ва ин ҷонварон чӣ гуна ҳолатҳоро пушти сар карданд. дар ин филм на танҳо говҳо, балки аспҳо низ зиёд азият кашиданд. ҳолатҳое буданд ки онҳоро аз баландӣ ба замин мепартофтанд ё ба таври иҷборӣ буғӣ мешуданд. имрӯз ҳам новобаста ба рушди технологияи муосир ва пурра ба таври компютерӣ тасвир намудани дилхоҳ ҷонвар, баъзе филмофароне ҳастанд ки бе ҳузури ҳайвоноти лозима филмҳояшонро сабт намекунанд. аз ин рӯ имрӯз ҳам ҷонварон дар сабти филмҳо азият кашида ҳатто ҳолатҳое мешаванд ки онҳо ба ҳалокат мерасанд. Эмма Стоунро дар сабти филми баргузидаи Йоргас Лантимос лозим омад пояшро ба болои харгӯши зинда гузорад. маълум ки на ба хотири куштан, балки барои зер намудан. аммо баъд аз баромади филм дар як мусоҳиба ҳунарпеша баён намуд ки вақти хондани филмнома аз чунин ранг гирифтани кор ҳолаш ба танг омад. хушбахтона филмофароне ҳам ҳастанд ки ба ин масъала диққати ҷиддӣ дода ба хотири манфиатҳои худ ҳаёти ҷонваронро дар хатар намегузоранд, аз ҷумла дар филми аҷобати зан. новобаста ба он ки ҳунармандон пеш аз оғози наворбардорӣ тамринҳои махсусро пушти сар намуданд, аммо майдони сабт қонунҳои худро дорад. аз ин хотир рафти наворбардорӣ таҳти назорати аспбозон қарор дошт ва ҳар як амалу ҳаракати ин ҷонвар таҳти назорат буд ва ҳеҷ аспе дар рафти кор осеб набардоштааст. дар филми бозии тоҷу тахт низ асп ба таври васеъ истифода шудааст, хусусан дар муҳорибаҳои бузурги он. аммо на ҳамаи аспҳо воқеиянд. 90% онҳо ба воситаи компютер дар филм ҷой дода шуданд. ҳангоми тамошои рафти наворбардорӣ маълум аст ки тайягарон бо теъдоди ками аспҳо кор мекарданд, на он шуморае ки мо дар филм мебинем. дар қисми сеюми филми ҳунарии Ҷон Уик саҳнаест ки дар он ҳуҷуми сагҳо ба ҳунармандон нишон дода мешавад. сабти ин порчаи филм таҳти назорати ҷиддии тайягарон қарор дошт, зеро агар он барои ҳунармандон танҳо бозӣ бошад, барои сагҳо амали воқеист. аз ин рӯ филмофарон дар ром кардани сагҳо ва омӯхтани амалҳои лозима ба онҳо вақти зиёдро сарф карданд. мутахассисони ин соҳа, онҳое ки ба ром кардани ҷонварон барои сабти филмҳо машғуланд, бар он назаранд ки кор бо гурба нисбат ба саг мушкилтар аст. онҳо мегӯянд саг ҷонварест ки аз шумо муҳаббат ва самимиятро интизор аст. дигар ҷонварон бошанд танҳо ба хотири луқмаи дастатон амалҳои гуногунро анҷом медиҳанд. аз ин хотир сагҳо назар ба гурбаҳо пештар ҷоизаи нақли тиллоиро ба даст оварданд. агар нақши як сагро дар филм 2 ё 3 тои онҳо иҷро намояд, аммо шумо ба ҳеҷ ваҷ наметавонед 3 гурбаро дар як нақш истифода баред. дар идомаи барнома дӯстони азиз, мо аз филмҳое мегӯем ки дар онҳо саг, хоса гурбаҳои зиёд барои иҷрои як нақш истифода шудаанд. одатан дар ин гуна филмҳо нишон медиҳанд ки нақшро аз аввал то ба охир як саг ва ё як гурба иҷро менамояд, аммо барои оне ки шумо чунин андеша кунед, тайягарон ҳилаи аҷибро
пеш гирифтанд. Онҳо сагу гурбаҳоро тавре интихоб менамоянд, ки мо иваз шуданашонро дар рафти филм пай намебарем. Масалан, дар филми «Чукурӣ», ки соли 1951 рӯи навор омад, таҳиягарон барои иҷрои нақши гурбаи норанҷӣ 60 гурбаи якхеларо интихоб намуданд, ки дар рафти сабти филм танҳо 36 тои онҳо ба кор бурда шуд. барои оне ки дар омӯхтани амалҳои лозима ба гурбаҳо вақти зиёд сарф нагардад, ҳар яке онҳоро дар саҳнаҳои гуногун тақсим намуда таълим доданд. гурбаи асосӣ бошад танҳо дар тасвирҳои калон нишон дода мешавад. Фрэнк, ин нафаре ки тамоми умрашро ба ин касб бахшида буд ва ром намудани ҷонварон ба зиммаи ӯ вогузошта шуда буд, дар як мусоҳиба иброз дошт, ки гурбаҳо зуд хаста мешаванд ва барои ҳар як саҳна ҳамбозони нав лозиманд. шумо набояд мутмаин бошед, ки гурба пас аз тохту тоз ва ё ҷангиданаш бо саг дар тасвири калон ором ва тару тоза ба назар мерасад. аз ин рӯ мо дар саҳнаҳои душвор ва барои саломатии гурба хатарнок аз дублёрҳо ё худ ҳамбозон истифода намуда саломатии қаҳрамони асосиро ҳифз мекардем. аммо дар фарқ аз ин офарида, тайягари бритониёӣ Роҷер Спотисвуд барои сабти филми «Гурбаи дайду» бо лақаби Боб, ки аз рӯи асари ҳамноми нависандаи олмонӣ Ҷеймс Боен рӯйнавор оварда шуд, танҳо як гурбаро истифода намуд. аниқтараш ҳамон гурбае ки худи нависанда онро аз кӯча ёфта қиссаашро рӯи коғаз баровард. саҳнаҳои филм бемушкилӣ сабт шуданд, зеро Боб гурбаи аҳл баромад ва амалу хислати аҷибашро аз Ҷеймс Боен омӯхта буд. наворбардории филм моҳҳои ноябр ва декабри соли 2015 дар Ковент Гардени Лондон ҷараён гирифта, раванди сабтро муаллифи асар назорат мекард. аз оне ки Ҷеймс зиёд мехост дар тамоми саҳнаҳо маҳз ҳамин гурба нақшофарӣ намояд, масъулин кӯшиш намуданд, ки дар рафти сабт ба Боб мушкилӣ пеш наоранд. пас аз баромадани филм дар соли 2016 шӯҳрату маҳбубияти ин гурба ва достони ӯ дучанд гардида, ба ҳар куҷо ки ҳамроҳи соҳибаш мерафт, ҳаводорони зиёди онҳоро бо самимият истиқбол мегирифтанд. дар киноиндустрияи ҷаҳон аз гурбаҳо дида бештар дар бораи сагҳо филм таҳия шудааст, зеро саг аз ҳамаи ҷонварон меҳрубонтару содиқтар аст ва ба хотири поси садоқаташ филмофарон ҳам бештар ҳаёти ӯро ба риштаи тасвир кашиданд. атрофи ин мавзӯъ даҳову садҳо филмро метавон мисол овард, аммо кӯшиш мекунем танҳо беҳтаринҳоро инҷо муаррифӣ намоем. шурӯъ мекунем аз филми «Ҳаёти сагона», ки то имрӯз дар 2 шумора пешниҳоди бинандаҳо гардонида шудааст. филм дар бораи саге бо номи Бейли қисса мекунад, ки пас аз маргаш дубора ба дигар нав таваллуд шуда ҳар маротиба соҳиби пештараи худро пайдо мекунад. дар сабти филммазкур 6 нави оилаи сагҳоро истифода намуда, ҳамаи онҳо марҳилаҳои гуногуни омодагиро пушти сар карданд. аз ин рӯ кор дар таҳияи филм ба таҳиягарон мушкилӣ пеш наовард. аниқтараш дар қисми аввал, зеро дар шумораи дуюм теъдоди сагҳо боз ҳам бештар гардида, кор ранги дигар гирифт. дар яке аз саҳнаҳои филм нишон медиҳанд, ки навъи саги овчаркаи олмонӣ ҳангоми наҷот додани нафаре ҳаёти худро дар хатар гузошта ба дохили об меҷаҳад. агар аз як тараф назар кунем, ин қаҳрамони Бейли дар дили бинандаҳо ҳисси муҳаббату ҷасоратро бедор мекунад. аммо пас аз расонаӣ шудани ин наворҳо, масъулини Ассотсиатсияи байналмилалии башардӯстонаи Амрико аз рӯи таҳиягарон парванда боз карда, кор то додгоҳ расид. ба ақидаи намояндаҳои ин ташкилот, таҳиягарон саломатии сагро ба назар нагирифта, дар рафти сабт ба чунин таваккалкорӣ хатарнок даст заданд, ки ҳар лаҳза метавонист оқибатҳои нохушро ба бор биёрад. Take him down and then bring him up to there. Camera set. And action. Oh, a little high. All right. дар сабти филм ва роликҳои таблиғотӣ на фақат ҳунармандон, балки ҳайвонҳо низ метавонанд соҳиби маблағи муайян шаванд. мувофиқи баъзе маълумотҳо, имрӯз дар амрико барои як рӯзи сабт ба саг ё ҷонвар то $400 амрикоӣ
дода мешавад. Дар Россия бошад ин нишондод камтар аст. масалан дар ин кишвар барои сипарӣ намудани як рӯзи ҷонвар дар маъдои наворбардорӣ ба соҳиби он 1000 рубл дода мешавад. дар идомаи барнома дӯстони азиз, мо аз ҷонвароне мегӯем ки барои иҷрои ин ва ё он нақш соҳиби маблағи муайян шуданд. биёед мебинем ки ҳайвонҳои пулдортарини сайёра кадомҳоянд ва даромадашон чӣ қадар аст. дар чунин озмунҳо муҳим зебоии ҷонвар ва қаду вазнаш аст ва истеъдоду дигар паҳлӯҳо бошад дармади дуюм меҳисад. яъне барои ғолиб омадани саг, гурба, муш ва ё дигар ҷонваре ки шумо онро бо ин мақсад нигоҳубин мекунед, бояд ҳатман зебо ва тозаю олуфта бошад. дар силсила филми таҷрибаандозии ҷонварон ҳамдуна Кристал, ки дар он яке аз нақшҳои асосиро иҷро менамояд, аз ҳама шумораҳои ин филм $108,000 ба даст овард. Кристал то имрӯз дар 26 филм нақш офарида, айни замон 26 сола аст. музди кори Кристал барои як қисми филм $12,000 ташкил намуда, даромади солонааш 2 маротиба бештар аз даромади як ҳунарманди миёнаи Ҳолливуд аст. виллиро озод намоед. бо ҳамин ном 27 сол муқаддам филме дар коргардонии тайягари австралиягӣ Саймон Уинсер рӯйнавор омад, ки нақши асосии онро дилфине бо номи Вилли иҷро намудааст. ҳаққи кори Вилли барои иштирок дар ин филм $36 миллион амрикоиро ташкил дод, ки бо ин миқдор маблағ ӯ яке аз ҷонварони хуштолеб ба ҳисоб меравад. бо ин маблағ метавон гуфт, ки Вилли то охири марг ҳаёти хубу хушеро пушти сар намудааст. Don't stare at me, Eddie. I'm a humane man, but right now I could kick a kitten through an electric fan. Фрейзер калонтарин силсила филми амрикоӣ, ки аз 264 қисм иборат буда, яке аз маъруфтарин лоиҳаҳо дар тарихи кинематографияи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. офаридаи мазкур 37 маротиба ба гирифтани ҷоизаи Эми шарафёб гардида, дар баробари ҳунармандон ҷонварон низ дар таҳияи он саҳми назар асторанд. яке аз нақшҳои асосиро дар силсила филми мазкур саге бо номи Мус иҷро намудааст, ки миёни мухлисон на кам аз ҳунармандони он маъруф гардид. хулоса маблағи ба дастовардаи Муз аз ин силсила филм $3 миллион ташкил медиҳад. агар бисёриҳо доштани ситораро дар роҳрави шӯҳрати Ҳолливуд орзу намоянд, аммо Рин Тин овчаркаи олмонӣ онро бемушкилӣ ба даст овард ва имрӯз ситораи ӯ зинатбахши ин роҳрави сайёҳӣ аст. Рин Тин нақшофариро дар синемо аз соли 1922 шурӯъ намуда то соли 1931, яъне то охирин лаҳзаи умр, дар 32 филм нақш офаридааст. Ли Дункан соҳиби Рин ӯро аз гармии майдони ҷанги дуюми ҷаҳон раҳо намуда, сарпарастиашро ба ӯҳдаи худ гирифт. пас аз муайян шудани қобилиятҳои фавқулодаи саг, Ли ӯро ба синемо ҷалб мекунад ва аз аввалин нақши офаридаи сагаш дар филми Инсон бо баҳри дузах $350 ба даст меорад. ҳамин тавр сол то сол ҳаққи кори Рин Тин дар филмҳо тараф зиёд гардида, ҳар ҳафта $26,000-ро ба ҷайби соҳибаш ворид менамуд, ки бо ин нишондод даромади ӯ дар давоми як сол аз $1 миллион зиёд мешуд. Now, one beloved dog will do whatever it takes to find his way back to his best friend. I wouldn't do this if Rainy was here. пешниҳоди шумо боз як саги бойтарини дунё, ки бо иҷрои нақш дар маъруфтарин филмҳо то ба имрӯз мухлисони худро гум накардааст. гарчанде аз марги Леси 62 сол сипарӣ гардида бошад ҳам, аммо бо шарофати филмҳои нақшофаридааш то имрӯз мухлисони худро дорад. бо қурби доллари имрӯза музди ба дастовардаи Леси дар як ҳафта $51,000 ташкил медод. бо иштироки ин саги хуштоле то соли 1958 23 филми ҳунарӣ ва 7 силсила филм рӯйнавор омада, пас аз маргаш қаҳрамони якчанд филми аниматсионӣ буд.
пешрӯи шумо ҳунарпешаи маъруф, аниқтараш ана ин чорпанҷа. мител аз оилаи сагҳои хаски буда феълан маҳбубияти хеле зиёд дорад. дар умри 10-солаи худ ин саги зебо дар зиёда аз 20 филм нақш офаридааст. ҳоло мебинем ки мителро барои нақшофарӣ чӣ гуна омода менамоянд. виктор зуйков атрофи ҳунармандони чорпанҷа ҳама чиро медонад. имрӯз ӯ дар киностудияи мосфилм ба ҳайси коргардон кинолог фаъолият намуда сагшиноси маъруф ба ҳисоб меравад. бармегардем ба мител. мител дар филмҳо одатан нақшҳои гургҳои хунхоро иҷро менамояд. ин саҳна яке аз филмҳоест ки ӯ дар он нақши модагургро бозида барои ҳимояи фарзандонаш ба сарбозҳо дар меафтад. муорибаи модагург ва одам хеле воқеӣ ба назар мерасад. ҳатто баъдан аз дидани ин саҳна ваҷарос мезанад. аслан мител танҳо зоҳиран ба модагург шабоҳат дорад. дар асл бошад ӯ оромтабиат ва гапдарост. дар акси ҳол нақшофарии онҳо дар филмҳо ғайриимкон аст. агар саг хушмуомила набошад, ҳунармандон бо ӯ кор карданро қабул намекунанд. пас чӣ гуна ин саҳнаи ваҳшатнок рӯи лентаи кино сабт шуд? дар аввал мебинем ки чӣ гуна мители оромтабиат ба гурги бадхашм табдил меёбад. барои ин устухони мурғро гирифта онро ба саг нишон медиҳем ва баъдан дар замин пинҳон менамоем. диққат, матор. ҳайратовар, худи ҳозир саг ором буд. ҳоло бошад ғуро зада дандонҳояшро нишон медиҳад. дар асл сабаби чунин бадхашми мител саги дигар мебошад ки виктор онро назди луқмаи ӯ мегузорад. маълум ки дар ин ҳолат саг ғазабнок мешавад. акнун биёед мебинем ки саҳнаи давидани сагҳоро дар филмҳо чӣ гуна сабт менамоянд. дар асл ҳамаи сагҳо ба майдони наворбардорӣ якҷо бо соҳибонашон меоянд. то омода шудани майдони сабт ёвари коргардон сагҳоро ба ҷои гармтар мебарад. соҳибонашон дар берун мемонанд. бо садои матор онҳоро сар медиҳанд. ҳамин ки сагҳо озод шуданд, рост назди соҳибонашон медаванд. дар чунин ҳолат онҳо одатан асабӣ мешаванд. аз ин хотир дар сафи пеш танҳо таҷрибадорон қарор мегиранд, аз ҷумла мител. ана боз як ситораи дигари кино. кузя дорандаи ҷоизаи гурба каскадёр мебошад. ин гурбаи зебо дар 30 филм нақш офаридааст. дилхоҳ ҳунарманд шояд ин гуна филмографияро орзу намояд. ин гурба чунон ҳирфаӣ аст ки ҳатто дастгоҳи наворбардориро пай намебарад. тавре болотар гуфтем, бо гурбаҳо кор кардан мушкилтар аст, зеро кор бо ин ҷонвар дар бештари маврид аз ҳолати рӯҳии ӯ вобастагӣ дорад. аммо барои кузя фарқе нест. хусусан дар сабти саҳнаҳои хатарнок маҳорати воло нишон медиҳад. ҳоло бошад мител бо фармони кинолог ҷазабаи худро ва кузя бошад тарсро нишон медиҳанд. ҷонварон дар ҳақиқат нақшҳои худро хуб иҷро менамоянд. пешниҳоди шумо ҳамон саҳнае ки кузя бо шарофати он унвони гурба каскадёро соҳиб гардид. иқрор бояд шуд ки на ҳама ба чунин таваккалкорӣ, яъне даромадан ба таги чархи мошини бо суръати баланд омада даст мезананд. имрӯз бо рушди технологияи муосир филмофарон имкон пайдо намуданд ки ба воситаи одам дилхоҳ ҷонварро дар экран нишон бидиҳанд. барои тасдиқи ин гуфтаҳо назар меандозем ба филми ҳунарӣ нидои қавмҳо. дар аввал фикр мекунем ки нақши бекро саги воқеӣ иҷро менамояд, аммо дар асл ҳақиқат дигар аст. барои ин дар тани ҳунарманд тери нотариус либосҳои махсусро пӯшонида ба воситаи барномаҳои компютерӣ ҷисми сагро ворид карданд. ин кор чунон моҳирона анҷом дода шудааст ки касе ба сохта будани симои бек дар филми мазкур пай намебарад. аниқтараш то кунун
намебурданд. бо тамошои нашри барнома дӯстони азиз метавон чунин хулоса кард ки миллионерҳову миллиардерҳо на танҳо дар байни инсонҳо балки миёни ҷонварон низ ҳастанд. хушбахтанд он нафароне ки чунин ҷонварони хуштоле доранд. аммо инҷо саволе ба миён меояд ки агар синамо намебуд оё ин ҳайвонҳо то ин ҳад муваффақ мешуданд? албатта ки не. маҳз синамо аст ки аз оддитарин ҷонвари бетаваҷҷӯҳ қисса сохта сабаби маъруф гаштани ӯ мегардад. дӯстони азиз, мо дар ин нашри барнома аз истифодаи ҳайвонҳои ба қавли хонагӣ дар филмҳо барои шумо маълумот додем. аммо ҳастанд филмҳои дигаре ки бо истифодаи ҷонварони ваҳшӣ рӯйнавор оварда мешавад. кор бо ин гуна ҷонварон дар сабти филмҳо чӣ гуна сурат мегирад? мо ба ин мавзӯъ дар нашрҳои қаблӣ бархоҳем гашт. инҷо бошад дӯстони азиз, то наздиктарин дидор бо шумо хайру хуш мекунем. сарбаланд бошед.